ассалому алайкум бинандагони азиз, айни ҳол шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Марҳамат, навори нави моро тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. Ассалому алайкум бародарҷон. Ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешавад. Барои хиники васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати ҳамхобара зиёд кардан. Бародарое ки бефарзанд танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. Мана ози ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. Зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. Метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Дарёбод. Хонаи мо айна инҷа сар мешавад. Истираҳай то инамҷер яисда беморхона сохтестан. Бари хонаи мода беморхона шидеста. Гӯи тиббӣ инҷа сераҳа мешавад. Камераҳои назоратӣ, айхити хона. Инҷа раҳи мактаб мешавад. Мактаб масҷид наздикай. Ин качалкаи берунӣ. Айрам хонаи мо дополнительни об бурдагиай. Инаи заминам ҳуҷҷатош 100% данони кадоме ки ҳамин хонара мехара, и заминам дополнительни дамин номуш мешавад. Инҷара метавонанд магазин кунанд, мега чизе мехоҳанд бикунанд, инҷа беморхона мешавад, метавонед магазин кунед. ин хонаи мо инҷа дар гароча дарвозаша. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. деэтажа хона 5 сотиқ заминай, 7 дар хона. Свет об доимияй, дополнительни об мондагиай дар берун хитон диде нишон додем. Кирпичи пухта қатисохтагиай, монолит байни якуму дуюм, ду подвал дорад, дута кухня бо чизои дигар дорад. Нишон метиҳем дар навор. Тамошо кунед. Равем якум хонаи мо. Бисмиллаҳ. меҳмонхона калон байни якум дуюм, монолит гуфтем. Светош доимӣ. Вош рафтеш. Якчанд дарахт. ошхона дора. Якум подвалаш. Монолиты.
اینجا آشخون دیگم خونه یه تپچه هم دوره چند کوخنیش جوی ایزم خونش و کادوفک نه tam راه دوره دیم خونه ما داریم با دیم خونه دیم خونه ما نگذاریم با سیم خونه دیم خونه در اون یه خونه میمون خونه در بیرون بود ای بیرونی این چهارم خونه حساب کنیم چهارم خونه چیزی چورشه میگیرن گفتن همونیم اینجا تلویزیون داشته کنیسنیر دین مشونه ده خال داره حجت خونه همون میگذاریم به خونه نوبتی کامیروی که بیرون نشون دادم این همیشه دیده میشه خونه نوبتی مو سته ششم خونه مو خونه کلون آخرین خونه ما هفتم خونه ما
بیشتر گفتمونیم یک بار دیگه اینجا باری خونه موده بیمار خونه میشه و مکتب راست ممکن مکتبه این فراییم بکنیم معلوماتی پره رو با میتیم با به چیز دیگه دایی پشتی خونه هسته آشخونه کخونی دیگه‌مش او سویت همش توقیه اینجا در دیگه داره یه هموم دیگه yok tuvalet işte. Çeyrek zedagi nasos. Hop. Barı düğüm etaj. Buralardaki uçka ikiye biri nişan dudayım. Так инами хона дар нагуфта намонем мо нишона додем падвали диюм дар так инами хона я ҳамоми дига иҷода дора нишон додем сета ҳамом дора сета туалет ҳайси шӯҷатхона ҳайсиш ҳамомдарш редка истифода мебарам як бор дига ҳамватанони азиз такрор мекунем хона қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи дарёбод 5 сотиқ замин 7 дар хона 2 та кухня 2 дона подвал 3 та ҳоҷатхона ҳамом кирпичи пухта қати сохтагия якум дуюм монолит свет обш доимӣ оби дополнительный дора камераҳои назоратӣ нархи хона бошад 800 000 сомонӣ бо савдо мешавад номерои телефон барои тамос 002 11 13 24 марҳамат кунед хонаи мо айнамҷо сар мешавад роҳи мактаб беморхона магазин масҷид наздика худованди меҳрабон нигаҳбонатон